салом алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Tajik State. дар имрӯза видео мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамони филми доктор ташриф яъне доктор фармон ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо ба канал обуна шавед, фикру ақидаи худро дар комментария нависед ва инчунин дар видео лайк монед ва шумо тамошои бо фароғат хоҳона. онур туна ки мо шумо онро бештар хубтар ки дар силсила филми доктор ташриф бо тахаллуси доктор фармон нақшофарӣ кардааст мешиносем. 2 июли соли 1985 дар шаҳри Канакале, Туркия таваллуд шудааст. модари ӯ қисми зиёди ҳаёташро дар шаҳри Салоники, Юнон ба сар бурдааст ва пас аз он бо сабабҳои оилавӣ дар шаҳри Канакале ба Туркия муҳоҷират кардааст ва дар он ҷо бо падари Онур мулоқот кардааст. ба ғайр аз Онур дар оила боз як бародари калониз ҳаст ки ба падар пайравӣ намуда риёзидон мебошад. модараш пеш аз ба нафақа баромадан дар маркази кадастрии шаҳр кор мекард ва дар он ҷо ба тақсимоти замин машғул буд. барои таҳсил ӯ ба шаҳри Бурсаи Туркия рафт ва дар он ҷо маълумоти ибтидоӣ ва миёна гирифтааст. пас аз мактаб ба донишгоҳ 9 сентябр ба факултаи иқтисодӣ дохил шуд. дар давоми таҳсил ӯ дар мактаби актёрӣ таҳсил низ мекард ва аз муаллимони машҳури хориҷӣ дарс мегирифт. онур туна хоҳиши актёр шудан ҳатто пеш аз дохил шудан ба донишгоҳ пайдо шуда буд, аммо хоҳиши волидонаш чунин буд: шумо бояд маълумоти иқтисодӣ гиред. онур он чиро ки волидонаш ба ӯ гуфтанд иҷро кард, аммо ба ҳар ҳол касби актёриро интихоб кард. онур туна аввалин филми худро соли 2011 вақте ки ба ӯ пешниҳод карда буданд ки дар сериали телевизионии Life Goes On нақшофарӣ кунад. пас аз наморбардорӣ ӯ дар намоишномаҳои театрӣ иштирок кард то сатҳи бозигарии худро баланд намояд. соли 2014 ӯ дар сериали Проблемаи хурди Элул нақши Атикро иҷро кардааст ки дар он ҳунарманди маъруф ҳамроҳи Эгин Акберок ҳамчун шарики саҳна нақшофарӣ карданд. худи ҳамон сол ӯ ба нақши асосиро дар силсила филми детективи бузурги Флинт пешниҳод кард. дар он силсила филм вай нақши детективи империяи Усмонии Флинтро иҷро кардааст. вазифаҳои ӯ кушодани ҷиноятҳоро дар бар мегирифт. инчунин соли 2016 дар силсила филми Привет бозӣ кардааст. айни замон ӯ машғули наворгирии сериали туркии Меваи мамнӯъ аст ки дар он ҳамроҳи Талат Булут, Севда Эргинчи, Шевват Сам ва дигарон низ иштирок кардаанд. мегузарем ба ҳаёти шахсии Онур туна. онур туна ба ҳунарпешаи Туркия Ясемин Ален вохӯрд ки онҳо якҷоя дар силсила филми Life Goes On вохӯрда буданд, аммо муносибати онҳо дер давом накард. баъд аз чанд сол онҳо аз якдигар ҷудо шуданд. дар соли 2013 бошад ӯ бо як зебои ҷавон ки Нил Атеш мебошад вохӯрд. вай дар яке аз чорабиҳони иҷтимоӣ бо якдигар шинос шуданд ва муносибати онҳо бадбахтона ним сол давом кард ва ҳамсарон аз ҳам ҷудо шуданд. аз соли 2015 то 2016 ӯ бо ҳунарпешаи маъруф Седа Гуен мулоқот кардааст. зану шавҳар каме бештар аз як сол ба ҳам ошно шуданд ва бинобар овозаҳо мегӯянд ки он зан ба Онур туна хиёнат кардааст. мегузарем ба силсила филмҳое ки Онур туна нақшофарӣ кардааст. соли 2011 дар силсила филми Жизнь продолжается бо тахаллуси Эдиор ва дар соли 2014 дар силсила филми Маленькая проблема Эйлул бо тахаллуси Атил
و در سال 2014 در سلسله فیلم ویلیکی سیشیک فلینت با تخلص فلینت مصطفی و در سال 2016 در سلسله فیلم خراب روی ترس با تخلص عمر و در سال 2018 در سلسله فیلم زپردنی پلات با تخلص علیهان تسلیمیر و از سال 2019 اینجانب در سلسله فیلم جدا دکتر با تخلص دکتر فرما نقش آفرینی کرده ایستاده است.